салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва боз бо шумо ҳастем канали Шермардон. имрӯз бошад беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. кӯмаки шумо ям боша бурад дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк мондане. мо боша оғоз мекунем. рафтем. имрӯз дӯстони азиз мо беҳтарин хабарҳоро аз ММАи тоҷик пешкашатон мекунем. аллакай 1 соат пеш маросими вазнкашии ду варзишгари муваффақи тоҷик Сарвар Ҳамидов ва Нурулло Алиев гузашт ва фардо боша ин ду варзишгари мо муҳориба хоҳанд кард. бояд қайд намоем ки Нурулло Алиев рекордаш 4-0 бо варзишгари рус Александр Гребнёв рекордаш 5-1 ва Сарвар Ҳамидов бо Аслан Товсултонов ки рекордаш 6-0 мебошад дар лигаи Fight Night Global муҳориба хоҳанд кард. турнир фарду соати 18:00 бо вақти душанбе дар шаҳри Москва оғоз хоҳад шуд. оиди транслясия ҳоло аниқ нест ки мешавад ё ин ки не. барои ҳамин ҳоло аниқ гуфта наметавонем ки дар куҷо тамошо кардан мумкин аст. ба ҳар ҳол ба ин ду варзишгари тоҷик мо муваффақиятро таманно мекунем ва якҷоя онҳоро дастгирӣ мекунем. Тоҷикистон ба пеш.